Ассалому алайкум мардуми тоҷики тоҷдор. Чанд рӯз пеш дар Қирғизистон рӯзи прокуратураро ҷашн гирифтанд. Баъд аз толор муҳтарама Ҷабборов, президенти Қирғизистон, биромада кормандои прокуратураро табрик кард. Дар пуштиш дар экран калон харитаи нави Қирғизистон нашр шудагӣ хушрӯ аҳамиятен воруха очамирдоҳо ба анклав табдил додагиянд. Дар чашми танги ма клей момент брезм бисёр ҳушёран очамирдоҳо. Ворух анклав набуд нест ва намеша ҳаргиз. Марҳамат, харитаи Тоҷикистони кӯҳнаро бинед, анаки харитаи Тоҷикистони нава бинед. хоҳар ёчаи қирғизон мира ҳатто дар китобои мактабишон харитаро эваз кардистанд. барои ворух рафтан мо бояд 2 бор сарҳад бигузарем. хоҳар ёчаи о мира о киян вабше ки барои замини худмон рафтан мо аи узкоглазиё дабро бигирем. киян вабше? илтиҷо мекунам е ватандоро хомӯш наистед. ба мисоле ки унаму қадар мардуми худмонскира асорат дамо метием. хомӯш набестен. агар Чингизхан зинда шаваги воруха намебинам. қирғизо дар калат онҷо кунед.